дар ин макон заминҳои хушку санглӯғ ба масофаи чанд километр тӯл мекашад. аммо агар роҳро дар ҷои лозима каҷ кунед, як боғи азимеро хоҳед дид, ки дар байни харобазор бунёд шудааст. вақте падари мо барои иҷора гирифтани ин замин омада буд, дар гирди он давр зада мегуфт, ки дар ин ҷо зардолу мешинонем, дар ин ҷо боғ мешавад, дар ин ҷо бошад гули садбарг месабзад. шахсоне ки дар назди падарам буданд, ҳарфҳояшонро ҷиддӣ нагирифтанд, вале вақте боғ сабзид, онҳое ки ба мо кӯмак расонда буданд, ҳайратзада шуданд. ин воҳаро оилаи ҷердевҳо бунёд карданд. дар ин ҷо растаниҳо бисёранд, садҳо намуди гулҳо, навъҳои гуногуни сӯзанбаргҳо ва қариб ҳамаи меваҳое ки дар ин паҳно мерӯянд. ҳамаи ниҳолҳо оддӣ ҳастанд. лозим нест ки шумо атрофи он бо тамбур рақс кунед. онро мешинонеду тамом мешукуфад ва чашмони одамро шод мекунад. ана дар он тараф гортензияро мебинед, хеле зебо шукуфтааст. тамара ҳамроҳ бо оилаи бузурги худ дар ин ҷо ниҳолҳоро парвариш карда мефурӯшанд. аммо инро тиҷорат номидан душвор аст, зеро ҷердевҳо дар ин ҷо бо ширкати фаъолони экологӣ фестивалҳо ташкил мекунанд ва пайваста растаниҳои худро ба шаҳр ҳадия менамоянд. масалан, барои боғҳои пойтахти нав аз саҳроҳои ниҳолхона 10 000 дона садбарг фиристода шуд. агар мо ин корро накунем, кӣ мекунад? ин тиҷорат аст, вале ҳеҷ гоҳ намешавад пули дунёро кор кард. ҳама гуна тиҷорат дасту дили пок мехоҳад, не ин ки танҳо ба хотири пул кор кардан. вақте чизеро медиҳӣ, дар иваз чизе ба даст меорӣ. ин маҳз ҳамин тавр кор мекунад. аммо қабл аз он ки ин растаниҳо ба ҷои дигар кӯч дода мешаванд, барои наъшу намои онҳо заҳмат ва муҳаббати зиёд сарф мегардад. аз ҳазорҳо ниҳол танҳо 3-1 реша метавонад, вале дар ниҳоят ниҳолҳое ки месабзанд ба макони нав зебогӣ мебахшанд.